Раҳим Продакшн. Ман бачам. Э, тағоҷон, э, тағоҷон, и даму дои шумо, бовар кун, ҳамқа очай мада шифо кард. Бачам, ака, шифо аҷониби Аллоҳ, бачам. Кмо я бандо сабабгӯ. Ҳамин давми дуои шумо да бениҳоят ихлос кардагем да. Ма, тағоҷон. Дар кор набуд, бачам, дар кор набуд. Дасти холики дастона сафед кунем, тағоҷон. Модар, ахшур нигаҳ кунед. Як се рӯза ки дига ҳамин парҳезоша буд куна, хеле нағз мешавад. Майли, тағоҷон, ҳазор раҳмат. Майли, майли. Ассалому алайкум, тағо. Сози хубе, тағо? Нағзи, хубе. Тағо, як савол доштам. Чӣ дорӣ? Ина савол дорам, бугум. Бугу, бачам, бугу. Ҳами Чала ихе ранг гуру мутоб бай, бачам, тенҷи ай? Тағо, тенҷи нест. Тенҷи нест, ба хайр боша. Биё, бачам, ҳамҷа як гарда суҳбат кунем, суяги якда. Чӣ гапа? А, ис бигзар, бачам, рӯ парои ма да ҳеҷ маъқул нест ҳами одам айхи гавза, бача. Тағо, мегум, ки ҳами ҳа чанд ҷо рафтем, ҳеҷ вақтм тоғоро нагирифт. Нагирифт. Як духта ёфтам, чанд духта меём, чала рой мекунам, меравам хостгорӣ. Бо намешавад. Намешавад. Ҳамая гуфтам. Ин ба наздикиҳои хеле қишлоқ да гавгав кардан, гуфтан, Душанбе рафтай, нашид? Душанбе рафтам, канали Раҳим Продакшн рафтам, хе кардам, ки бахтам шава, ки якум бигирам, ҳеҷ нашид, аға. Ютуб, Инстаграм гид гашти, ҳам қитари нашид. Тоҷикистона гаштам, я чӣ бахтам тоғо ҳаме ку чи. Намеша, бахт шуда намеша. Гӯш кун, раҳмат, бачам. Ман дар мардуми қишлоқ, ака, ҳами ҳамаш ихлосро мо пушти ака михе даму нафас мо тоза, бачам. Гуфтам, як дуохта бигирам, яки бахт. Не, ака, бачам, доя мо додем, бо метиҳем до ба ягон ҷои ваяш не, бачам. Леки гапи асосӣ дар дигар ҷой, бачам. Аки берун ҷои гап не. Хона биё, бачам, вале пеши хона биё, ано отатагу, ки як гӯспанда, ки шашакаку, шишак ёшак тамохеле, ки хона биё, менависонӣ. Менависонӣ. Ай кадом регион зан мефората? Маза ай киҷо мефорама? Э, ай регар мефора? Ай регар мефора. Мефора. Мара даста ай регара я вип клиент дорум, ҳамонро метуман. Духтари. Ассалому алайкум. Саздан нахзен, бобо. Аббос, чила. Лаба. И аёл кия? И навасаи бобои Занҷир. Навасаи бобои Занҷир, духтари Ҷоника. Духтари Ҷоника. Садқаи одамгарӣ шавае. Чӣ ном дошт? Маҳина. Маҳинҷон, духтаром. Лаба, бобоҷон. Ҳай дар духтар сақ мумкина я дақиқта. Мара гап нест, чӣ бане, бобоҷон? Ҳай дар духтар садқа, дар қади духтар садқа. Ҳавай, бобоҷон. Нағзи, хуби, духтар Маҳинҷон? Саломатӣ, хуб, шумо? Навераи бобои Занҷири? Навасаи бобои Занҷир, омин, омин. Одами нағз буд. Но, боби нағз. Дӯст, рафиқ будем якҷоя. Духтари ана ҷонӣ, ки кангиртием, гузари пеши чинори? Бобоҷон. Тай чанора. Маҳинҷон, чанд сола шудӣ, бачам? 21 сола. Молодец, 21 сола шуда. Мана, ана Маҳинҷон, ака, изои мумин меган ҳаром, бачам, ака, мо ака. Ҳамин қишлоқда ака ҳамаи шумоҳо ба даму дуои ма шидагӣ. Ҳа, бобоҷон. Ака ҳама мо эҳтиром мекунад, калони қишлоқ, мо ҳамаи шумо ака баъданги фарзанд мен. Ака ман хай калон шудем, ман надидам то нашинохтам. Ала Маҳинҷон, ака бачаҷон, ҷои хафагӣ не, ин либосҳои ту пӯшидӣ бачам, ана дар ин қишлоқ ана айбай, уболай, ҳамин чизо мумкин нест бачам. Хай аку падарат хай ака одами бедарак биромад рафт Россия гуму гур шид. Хай оли қатъи очатӣ? Ҳа, қатъи очамон. Охи бачам, и хел уболай гаштанад, ҳамин хели либосҳои танг бараҳнаву хеле чизҳои ака берун ай одоба мепӯшӣ бачам. Ай хона биромадӣ, ягон кас ита ҷанг намекуна, намега бачам напӯшам, хеле ягон чиз намегам. Ҷанг мекуна. Аҳа, хайрати хайрат. Кӣ ҷангат кард? Чӣ гуфт? Очам ҷангам кард. Чӣ мега? Очам гуфт ки як бори дига буруки мара мепӯшӣ, ба тамошо кун. Шао бар ҳамия алафа намехӯра ба. Ту чӣ кор мекунӣ дар ҷо? Занг задам, телефонта набардоштӣ. Та оғри, чӣ кор мекунӣ набардоштӣ? Э, ма ай ту безор. Олеҷа. Бе бе бе. Иҷа будро. Э, ҳол як дақиқа бити ман ҳилаи тура мерам. Э, чӣ кор мекунӣ дар ҷо ту? Ёдат кардам, омадам. Э, ёдат кардам, омадам. Чӣ безор кардӣ мара? Чӣ айди ман қабе чӣ мегӯӣ? Ман тара 10 бор гуфтам ки ҳама да маъқул нест айдихта айдим будам. Ман ни худ ман одами ни то ҳис мекунам, ай? Тура дӯст медорам. Дӯст медорам, ай? Чӣ мекӯӣ айди ман? Гап дорам охи. Гап дорӣ? Ҳо, бисёр гап дорам. Тез тез гапота бугӯ, даша айҷа ки мара мебинам, ман дар хона бачаи уверни, бачаи баманиам, мара ай дар пеш хонагиҳо падвадид накӯ, ай? Якум савол. Бугӯ. Маро дӯст медорӣ? Чия? Якум савол. Маро дӯст медорӣ? Баъди ин савол бо савол ҳаста? Ҳо, бисёр аст. Ин шаба мегум та. Саволи дим ша бугӯ. Саволи димоз. Ҳа. Агар ҷома бимбирам, ту да ма хиёнат мекунӣ? Хиёнат? Но. Чӣ хел мисол? Мисол, агар ман бимбирам, бо ягон каси дигара мегирӣ? Ягон каси дигара? Не. Ман соҷон, ман медонам ки ту да ман хиёнат намекунӣ. О, ман медонам ки ту маро дӯст медорӣ. Ана ака ба ҳазур мембирам. Э, мемони гапма пурра бугуму? Ҳамин гапма нагуфта ки гапма мебирӣ. Э, як бор мемони ма гапма бугум, ой ма гапма нагуфта будум, ту гапма биридӣ. Хамай бугу. Савол та як бор дига бита як. Мегум ки агар ма бумбирам яке, ту зан мегирӣ баъд? Яке агар ту бумбирӣ, ман ягон кас дигара мегирам? Маҳинҷон, ту ай ма хафа нашавӣ ҷон. Ту яке бумбирӣ не, ту агар зиндарам ки бимонӣ, ман тура ба ин аф намегирам. Раҳим, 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 эй бача, эй бача. Ай,